ба ҳама салом духтаро. ин айҷа шашум этажа. нигоҳ кунед влоги мо чӣ хел сар меша. видеои имрӯза ай лифти мо чӣ коре кардагия ки фақат меоям шашумда меиста. ҳозир ма фуромадам ай ҳаштум. ина ай шашум мешинам ака якум этаж мерам. бисёр вақтам хеле чӣ дарде пайдо кардае ки меоя дарош кушодагӣ дар ҳамин шашум этаж меиста. ӯ рӯз сирум катиай бозор омадем сеткова вазбин то шашума биромадем мебинем лифт дар шашум истодагиай ва шиштему ду этажи дига ба лифт биромадем. хулоса ки ҳозир ма бозор мерам, бояд худам кирта бигирам ва якбора дига кирторам шумода сёмка мекунам, нишон метам. бо мо бошед духтаро. берун ҳавора бинед чӣ хишидай. ана иҷа духтаро тамошо кунед. иҷа халат будай ҳафтум дарвозаяй. халатҳои оптум нархҳои ё будай 90 сум 100 сум 120 сум. ин нархи оптумш. касе дона мегира 150 120 анамхе нархҳо. тамошо кунед. ё ҳама халатҳо почошон катиян истеҳсоли Тошкент, истеҳсоли Ӯзбекистон. нигоҳ кунед чанд намуд халатҳо ҳастай. ана иҷа двойкора ӯ рӯз ма шумода нишон дода будам. я намуд двойка гуфтам мумкин ки таганги кирташ остин надора, некем остин доштиян. ана ин намуд двойкара бинед. ё ҳам бологиш остин доштаю хеле костюмчаш, ҳам тагангиш 150 сомон будай. иҷада инаи двойкаҳо ай и се цветай и сиёҳай тёмносини доштай ба бардовӣ. инаи кирташай бинед. дарози хушрӯай материалш велюр. духтаро бинед як чизи турецкира ма шумода нишон метам. и барои келинчако беҳад нағзай. и қафошай инаи костюмчаяю баъд ай тагишам хе платьяи сиёҳ велюри тоза кати духтагиай. костюмчара пуштча бинед чӣ хел фасон кадагиай. нархи 750 сомон. пешоша бинед чӣ хелиай. ҳамаш ҳами сангора бинед тоза ваяй. ира метавонанд арӯсакода бисёртар хушрӯай. ира метавонанд ки хучона тоқа пӯшанд, ҷудо пӯшанд. метавонанд ки якҷоя бинед чӣ хел фасон. ана вай кардигано дидед ё турецки 250 сомонӣ хе дарозай. ай халат бурен абай меган ира намедонам чӣ меган 250 сомонӣ. ана ӯ тарафа бинед бо чӣ ҳастай. тамошо кунед. инаи платьё ҳамаш 250 сомонӣ турецки тоза. бинед чанд фасонаш чанд моделиш. ин материалош беҳад нағзай. нош халат борен хеле вай куртои спортивни ки ҳозир биромадагиай. ман нархҳои оптивиша гуфтестам 250. анаи жимпирш 200 сомонӣ. бинед чӣ хел жимпирои фасон духчам хушрӯ 200 сомонӣ. бофчам аҷоибот. и тарафа бинед ана абая тамошо кунед чӣ хел нағз. и 700 сомон. ма ин намуд абаёра дар як магазини туркӣ пурсида будам 900-950 буд. иҷа оптум ки ҳаст ира бинед. ана вая бинед двойкора бинед юбка дорад жимпири дароз бофтагӣ турецки. ино нархошон 350. ана уш киртаяю кардигани дароз дора бинед коричневый цвет чӣ хел хушрӯ хе бофтагӣ ваям 350 сомон. бинед и да оптовай ирият барои ҳамо ин нархҳои туркӣ арзонтарай. ҳамира ӯзи агар магазинои туркӣ да дрои тамоман ино бо нархошон қиматтаракай. ина касе мехоҳа харидан духтаро марҳамат кунед. ҳафтум дарвозаяй и 5 рият. тамошо кунед чӣ хел абаёи фасон. ҳозир ира касе қадбаланд боша беҳад хушрӯ метова. мехшам хеле ваяй хушрӯай. поёнаш бо блеск дора. аҷоибот фасонҳои аҷоибот. тамошо кунед. касе мисол чӣ хеле дар боло гуфтум ягон вай дошта бошед хештабор метавонед шумо заказ кунед. ана иҷа биёянд баранд. иҷада озима шумода бо чира нишон метам. ана и беостинакора дидед курткачаи беостинако. и туркишай 500 сомонӣ. и вайша дора паделкаш ҳастай. намедонам ё Ӯзбекистона ё Бишкек. паделкаш 180-200 сумай ӯ костюмчора. ина хеле куртои Бишкек ҳастай дароз. и размер мондагӣ нест. яктаяй распродажа кадиян 100 сомонӣ. баъд ана ёра бинед ё ҳами
абаёи калта. Акман номи асосиша намедонам и чияй, кардиган мегум ҳамашама. Инаё 130 сомонӣ. И ваяй Тошкентай. Тамошо кунед. Чӣ хушрӯбанд. 130 сомон, 150 сомон. Нархҳои оптимуш чанд намуд, чанд фасон. Иҷа ки ай сабаби торикаю хушрӯ нест ки сёмкатон кунам. Анаи кирто аста, инаи намудо 120 сомонӣ оптовиш. Ино ҳамаш Узбекистон, моли Узбекистон. Тамошо кунед чӣ хеле. Моли Узбекистон нисбатан арзонтарай. Инаиам двойкае ки гуфтам. Баъд анаи жимпирора тамошо кунед. Бори Бишкек ино 150 сомонӣ. Жимпирои дароз, бофчам нағз. Ина бинед. хоҳишмандо метавонед ами автомдарвоза омада харид кунед. Анаи курткора бинед 200 сомонӣ боло 200-250 ами нархи болои болош 250. Ана бинед 200 сар мешавад то 250. Тамошо кунед ҳар намуд курткачоҳо. духтаро айна иҷа бо як намуди дига спортивный платьё будай. Ма шумода гуфтам нишонтим. ё нархошон 180 сомон, 170 сомонӣ. Беҳад качествошон нағзай. Бори Бишкек. Тамошо кунед. Инаи чанд рангош ҳастай. Анаи двойко ҳозир ма шумода двойкора нишонтим чӣ хелеай. Инаи киртои спортивнира материалшама хеч кадам. қапидам беҳад материалаш нағзай. И материалҳо пад намезананд. духтаро ина бинед рангошам хушрӯвай. И ҳам барои румолчакати гаштан, ҳам барои сатр кардан. И киртоҳо беҳад мувофиқай. Стилшам хушрӯвай. иҷара бинед инаи двойкаяй. Анами двойкаяй. ҳозир ма шумода нишонтим болову поёнша. И чӣ хеле ай поёнам хе киртаи однотоннуи омадагиай. Дидед ина ай болошини хеле спортивка боре дора. Иям таганги кирташ остин дароз будай. Ина ай ду тараф бо полоса дора. Инаи остини киртай хеле прямояю. Остини инаи чӣ боша спортивкаш манжеткатияй. Аиям 3-4 цвет дора. Ана вай юбка бирюзовый цвет юбка катехе кофточкаи дароз вай 150 сомон. Ҳамхе энами ҳамаи чизое ки ма ҳозир шумода нишон додестам. И ҳафтум дарвоза панҷум ё шашум риядай. Инаи киртаи якумуш и тозашай пекинскияй. И будай нархш 250 сомон. Анау қафобдагиёш. И курткаи боло ҳамаш 150. Анаи киртои поёнаш боша 120-130. Бори Узбекистон алакай. Анами болора бинед чихе кардигано ҳастай, чихе жимпиро ҳастай. духтаро ай нархи навои мо огоҳ бошед. Ай нарху навои Тоҷикистон. Ана иҷа бинед бо як ҷои дигашаму ҳафтум дарвозара. Инами ваё плашовкаҳо, инами чизо курткачо, палточо ки ҳозир ма ҳамаша шумода нишон метиҳам. Ина бинед кадомеша бигири 150 сомонӣ. Тамошо кунед чӣ хе хушрӯ. ино 150 сомонӣ. духтаро ман нархи донаша гуфтестам. касе ки мисол оптун мегира ира бо арзонтарай. ана ваям ами нарх. ино медонед чӣ ба распродажа шуда яктаи мондагия бисёр чизош барои ҳамо ира распродажа кардагиен. 1000 намуд фасон. иям бори Бишкекай. ина бинед бо хеле жемчуг дора. ҳар хел фасон ҳамиё ҳамаш ҳар хела фасон катяй. ҷама румолхарӣ омадагим. афсус румол вай када натонистам. Некем ояндада кӯшиш мекунам шарфорам шумода нишонтим духтаро. Малакай магазин дар расидам. анами киртара ма харидам. гуфтам шумода камакак нишонтим кади седа интересняй. Не хеле кирта гирифтам барои худам. ира ай магазини туркӣ гирифтам. уҷада сёмка мумкин набуд. ай пеш бо кӯшиш мекунам шава шумода сёмка мекунам нишон метам. ӯ ки шинос буд ма ира 250 сомонда гирифтам. намедонам рости гап ва ё чанди мефурӯшанд. ака клиенти гуфта мара 250 сомон додан. пушташ хеле виточка дора барое ки хеле қафо танг наиста. бароям мадам писанд омад маъқул шид. рангш савзи анам хеле тёмный савзай. пешаш ай болои вилюр тур задагиай. набинед
ба остинош мада маҳқул шид. Остинои бинед чӣ хушрӯй. Нами хел остино. Духтарои азиз, имрӯза влоги мо имрӯза видеои мо аниқтарш ба охир мераса. Абзори имрӯзамон ба касе маҳқул шид, лайка фаромӯш накунеду видеои ояндаи моро интизор шавед. Духтаро 2 рӯз боз видео намебироя, барое ки ма меҳмонӣ мерам, баъд